салом алейкум бародаро. Неҷа дараи тутакай. И қубур хати оби нӯшокӣ мегзара. Бедиҳаи ами ярхичи миёнарам хел меравад то заминои ҳоита. Беги сиёҳа амҷора. Ине кӯприкшакайни. барои гузаштани мардуми ярхичи мобайн ва боло. Ина кӯприкшаки хуб. Ина биниш. Ина қубур. гес нерӯгои оби балхи худ дар поёнтаракай қубурош дар куҷо будам қубуроша надидум. инами оби тутакай. ин он тараф дараи тутак. Ина кӯҳ.